варзишгари 62 солаи тоҷик Сарашоқ Қувватов, ки давоми як соли охир дар талоши ба даст овардани эътирофот барои маҳораташ буд, ба мақсад расид. Сарашоқ Қувватов дар ин сину сол дар 1 соату 40 дақиқа 2100 маротиба бо пой болофишорӣ намуда рекорди навро сабт намуд. то ин дам ба ягон нафар дар ин сину сол муяссар нашуда буд ки чунин дастовардро нишон диҳад. ин рекорди Сарашоқ Қувватовро клуби байналмилалии рекордгузорҳои Интерстронги Русия ба қайд гирифта ба ӯ сертификат дод. ҳамакнун пас аз расидан ба ин ҳадаф Сарашоқ Қувватов ба ватан баргашт ва мақсад дорад ки боз ҳам машқу тамринро бештар карда дар дигар созмонҳои ҷаҳонӣ ҳунару маҳорати худро нишон диҳад ва соҳиби эътирофоти ҷаҳонӣ шавад. мақсад ҳамин буд ки ҳамин миллату ватан хок тоҷикистона дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорам. мақсад ҳамин ки ҷаҳониён ҳам фаҳманд ки тоҷикистон нафарони бақувват, нафарони зур ҳам дорад. албатта миёни халқиятҳои зиёд нишон додани чунин маҳорат дар ин сину сол кори саҳлу осон нест, вале иродаи қавии Сарашоқ Қувватов боиси амалӣ гаштани орзуи деринааш гардид.